ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилооти ахбор аст. мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои иштирокчиён ва маъюбони ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 кӯмакпулӣ яквақта ҷудо карда шуд. дар доираи тадбирҳои иҷтимоии башардӯстона ва хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҳар нафар аз иштирокчӣ ва маъюби ин ҷанг 10,000 сомонӣ дастрас карда мешавад. таъкид карданд ба маврид аст ки давлат ва ҳукумати Тоҷикистон ба далириву корнамоӣ ва ҷонбозиҳои фарзандони бонангу номуси миллати тоҷик дар майдони набард арҷ гузошта аз оғози солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ ба масъалаи ғамхорӣ дар ҳаққи маъюбон ва оилаҳои иштирокчиёни ҷанг таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа зоҳир менамояд. имрӯз кӯмакпулии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои Панҷакент, Конибодом, кӯҳистони Масчоҳ ва Ашти вилояти Суғд, шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Варзоб ба иштирокчиён ва маъюбони ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 дастрас карда шуд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки сиёсати иҷтимоиро дар авлавияти сиёсати худ қарор додааст, нисбат ба чунин ашхос бетаваҷҷӯҳ нест ва пайваста барои баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ ва рӯҳияи онҳо талош ба харҷ медиҳад. бо тақдим намудани тӯҳфаи пешвои миллат, пирони рӯзгордида аз ин таваҷҷӯҳу ғамхорӣ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан ба пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипосу миннатдорӣ намуданд. аз замони ба даст овардани истиқлоли давлатӣ имрӯз тамоми талошҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини кафолатҳои иҷтимоӣ равона гардида, дар ҷумҳурӣ заминаи ҳуқуқии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ пурра таҳия ва мавриди амал қарор дода шудааст. дастгирӣ намудани табақаҳои эҳтиёҷманд аз амалҳои неки инсонӣ ба ҳисоб рафта боиси рӯҳбаландии онҳо мегардад. дар пайравӣ ба амалҳои хайрхоҳонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз аз ҷониби корхонаи давлатии фаръии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ноҳияи Рӯдакӣ ба зиёда аз 30 нафар аз оилаҳои ниёзманд, маъюбон ва ятимону бепарасторон кӯмак расонида шуд. гузориши ҳамкоронамон. дар пайравӣ ба амалҳои хайрхоҳонаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз аз ҷониби масъулини корхонаи давлатии фаръии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҷамоати деҳоти Сомониён ва Чоргултепаи ноҳияи Рӯдакӣ ба зиёда аз 30 нафар оилаҳои камизоат, маъюбон ва ятимону бепарасторон маводи хӯрока расонида шуд. кӯмаки хайрхоҳона аз орд, биринҷ, равған, шакар ва дигар маводи ниёзи аввал иборат буда боиси рӯҳбаландии оилаҳои ниёзманд ва маъюбон гашт. дастгирӣ намудани қишри ниёзманди ҷомеа аз амалҳои неки инсонӣ маҳсуб ёфта боиси рӯҳбаландии ин қишри ҷомеа мегардад ва худи инсони саховатпешаро низ хушҳол мегардонад. давлату ҳукумати мо ҳамеша барои расонидани кӯмак ба халқи кам бизоат ва онҳо ба маъюбон ва онҳое ки эҳтиёҷ ба кӯмак доранд ҳамеша дасти кӯмак дароз мекунад ва корхонаи мо низ яке аз корхонаҳое мебошад ки ҳамасолат ба мактаб интернатҳо, ба оилаҳои камбизоат, ба ятимон, ба маъюбони гурӯҳҳои гуногуне ки дар ҷамоати шаҳраки Сомониён ва Чоргултепа зиндагӣ мекунанд, дасти кӯмак дароз карда онҳоро бо маводи ғизоӣ таъмин менамояд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки иҷтимоиётро дар авлавияти сиёсати худ қарор додааст, нисбат ба ашхоси ниёзманд ва ятимону бепарасторонро бетаваҷҷӯҳ нест ва пайваста барои баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ ва рӯҳияи онҳо талош ба харҷ медиҳад. дар ин баробар ҳамчунин нафарони саховатпеша низ дар пайравӣ аз ин иқдомҳои башардӯстонаи ҳукумати мамлакат дасти кӯмак ба ниёзмандон мерасонанд. дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии молиявии муассисаи ҳифзи иҷтимоӣ ва оилаҳои камвизоат афзалият дорад ва ин бартарият дар солҳои минбаъда низ боқӣ мемонад. тавре зикр гардид, дар арафаи ҳама иду чорабиниҳо аз ҷониби масъулини корхонаи давлатии фаръии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ноҳияи Рӯдакӣ ба оилаҳои ниёзманд ва маъюбон кӯмак расонида мешавад. анҷоми чунин амали хайрро шаҳрвандон аз фазои сулҳу суботи мамлакат арзёбӣ намуда миннатдории хешро баён карданд. бобокалон Аминзода, Боайдуллаи Сайвалӣ, Ахбор.
идомаи ахбор. Татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғанӣ гардидани буҷаи ҳар як оила таъсири мусбат гузошт. Натиҷаи ҳамин буд ки аз ҳисоби камхарҷ гузарондани маъракаҳои хурсандиву азодорӣ маблағи умумӣ ба нафъи мардум сарфа шуда дар давраи амали қонун беш аз 24 миллиард сомониро ташкил медиҳад. Зульфия Раҳимзода оид ба аҳамият ва натиҷаҳои назарраси қонуни мазкур гузориш медиҳад. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2007 ба тасвиб расид. қонуни мазкур дар як муддати кӯтоҳ арзишҳои фарҳанги миллиро ҳифз намуд ва суннатҳои диниву мардумиро ба танзим даровард. гузарондани маъракаҳои хонаводагӣ, гузарондани маъракаҳои берун аз хонавода қариб ки ба танзим дароварда шудагӣ аст. агарчи дар гузашта солҳои аввале ки ин қонун қабул шуд, мо шоҳид будем бисёр нафароне буданд ки ба ин қонун камтар таваҷҷӯҳ доштанд ва ҳатто чандин нафарам ба ҷавобгарӣ кашида шуда буданд дар он солҳо. ва ҳамин ҳоло ки мо мебинем, мардум худаш аллакайне ба як андеша омадааст ки бояд дахлу харҷи як шаҳрванд ба танзим дароварда шавад. соли 2017 бо пешниҳод ва дастгирии тамоми қишрҳои ҷомеа ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуд. баъди ворид шудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузории маъракаи хатнасур, зодрӯз дар доираи оила ва маросими 40 сол бе додани таом сарфаи шаҳрвандон чашмрас гардид. анъанаҳое ки мо доштем, пас ин анъанаҳо сарфҳои зиёде буд дар мавриди ҳам сугворӣ, яъне азодорию, ҳам дар мавриди тӯю, харҷҳои беҳудаву ҳангуфту масрафҳои зиёде буд. ҳастанд ҳолатҳое ки дар гузарондани иду маросим зоҳирпарастию исрофкорӣ ва тақлиду зиёдаравӣ ба назар мерасад. ҳаст қонунвайронкуниҳо ё қонуншиканҳо дар мавриди тӯйҳо, дар мавриди азодорӣ, таъзия. албатта мардум бисёр иштирок намекунад, аммо мардуме ки нишон дошт ҳамон иштирок мекунад, лекин боқӣ монда мана сари либос додану, латта додану, мола амвол додану, он масрафҳои зиёде ки русти метиҳанд ё русти сарф мекунанд ва баъзан дар маҳалҳо мебинад ки ин зиёдтар шудааст, яъне ки ба чашм хокпӯшӣ аст. худи мардум медонад ки ҳамин мумкин нест. иштирок мардум дар дори қонун аст, лекин он боқӣ монда он расму русуме ки гӯё мешавад, бо онҳо русти ҳамин корро мекунанд. мувофиқи иттилои мақомоти татбиқкунандаи қонун, зиёда аз 90% ҳуқуқвайронкунандагонро шахсони воқеӣ, шаҳрвандони қаторӣ ташкил медиҳанд ва тақрибан 4% соҳибкорони инфиродӣ мебошанд. қонун вақте қабул карда мешавад, он барои ҳама баробар аст ва дар назди қонун ҳама баробар ҳастанд ва ҳеҷ як нафар наметавонад ба худаш бартарӣ диҳад. таҷриба нишон дод ки дар ҳақиқат дар амал татбиқ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар як оила ва ҷомеаи Тоҷикистон саривақтӣ буда аҳамияти бузурги иқтисодиву иҷтимоӣ ва маънавӣ дорад ва барои таъмини зиндагии сазовори мардуми мамлакат заминаи воқеӣ гузоштааст. Зульфия Раҳимзода, Баҳодири Қурбон, Фирӯзи Мусо, Ахбор. кишоварзони ноҳияи Хуросон имрӯзҳо ба ҷамъовариву захираи хӯроки чорво ва меваҳои пухтарасида оғоз карданд ва мақсад доранд дар рӯзҳои наздик ба ҷамъоварии пиёзу картошка шурӯъ намоянд. гузориши ҳамкоронамон. дастуру супоришҳои президенти мамлакат дар самти самаранок истифода бурдани замин, захираи хӯроки чорво ва саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат дар назди масъулини шаҳру ноҳияҳо баҳри рушди соҳаи кишоварзӣ вазифаҳои мушаххас гузошта шудааст. ҳидоятҳои роҳнамо дар ноҳияи Хуросон пайи амал қарор дорад. аз қатори замини байни боғоти ноҳия барои захираи хӯроки чорво корҳои муайянро ба сомон расонидан. қисми зиёди боғдорон бо дарки масъулияти баланд парвариши дарахтонро тибқи талабот ба роҳ монда ба дарави алафи байни қатори боғот машғуланд. дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хоҷагии зотпарварии саодати ноҳияи Хуросон то имрӯз аллакай 865 тонна сенаж ва 30 тонна беда захира карданд. дарав ва захираи хӯроки чорво дар ин хоҷагӣ бо маром идома дорад. дар як қисм хоҷагиҳо ба ҷамъоварии ҳосили пиёз ва картошка оғоз бахшиданд.
бояд гуфт ки соли равон дар ноҳия дар майдони 261 гектар картошка ва 260 гектар кишти пиёз гузаронида буданд. мо кишоварзони ноҳияи Хуросон имсол дар 261 гектар кишти картошка гузаронда, ин кишти картошка мо нас дар 260 гектар кишти пиёз гузарондаем. Инам нашунамои пиёз мо нам нағз мебошад. Ана айни ҳол мо ҷамъовариро сар намуда ана ба содиро шурӯъ кардагем. ҳамчунин соли равон дар майдони 5112 гектар ғалладонагиҳо аз ҷумла гандум, ҷав, макаи дон кишт карда дар наздиктарин рӯзҳо ба ҷамъоварии он низ оғоз мебахшанд. пахта зироати асосии хоҷагии халқи ноҳия маҳсуб ёфта ҳар сол пахтакорони ноҳияи Хуросон ҳосили хуб ба даст меоранд. дар ҳамин шаб рӯз деҳқонон ба обдиҳӣ, ягонакунӣ ва коркарди байни қатори пахта тавассути техника саргарми коранд. ҷамоати деҳоти ҳилолӣ дар самти рӯёнидани ҳосили баланди зироати гуногуни кишоварзӣ таҷрибаи бой андохта имсол низ ҳосили хуби пиёз, картошка, ғалладонагиҳо пухта расиданд ва ҷамъоварию захираи хӯроки чорво бошад бо маром идома дорад. саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Ҳусейн дар ихтиёри худ 20 гектар замин дошта, аз ин дар майдони 14 гектар пахта, 1.5 гектар пиёз, 50 сотиқ картошка ва дар 20 сотиқ кишти полезиҳо гузарониданд. айни замон саҳмдорон ба ҷамъоварии ҳосили нахуди сабз машғул буда, боз илова 30-40 нафар дар мавсим ба ҷамъоварии ҳосил сафарбар мешаванд. дар ҳудуди хоҷагии деҳқонии мо зиёда аз 6-7 намуди зироатҳо киш кардагем. ба монанди мана пиёз, картошка, пахта, юнучка, гандум, макаи дон, мушунгам коридагем. деҳқонони ҷамоати деҳоти ҳилолӣ имсол аз тухмиҳои хушсифат истифода бурда, чӣ тавре ки дида истодем, ҳосили пиёз, картошка, дигар намуди маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ нашъунамои хуб гирифта истодааст. боварӣ дорем ки ин сол дар ҳудуди хоҷагии деҳқони ҷамоати деҳоти ҳилолӣ ҳосили фаровон ба даст меоранд. дар маҷмӯъ кишоварзони ҷамоати деҳоти ҳилолии ноҳияи Хуросон барои зимистонгузаронии чорво омодагии ҷиддӣ гирифта, дар ин баробар аз заминҳои киштаи хеш ҳосили баланди пиёз, картошкаву ғалладонагиҳо ва меваи сабзавотро интизоранд. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Хуросон, барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи солимии аҳолиро дар сиёсати иҷтимоии худ дар авлавият қарор дода, дар ин самт пайваста тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ аз ҷумлаи тадбирҳое мебошанд, ки дар самти пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ таъсиргузор мебошанд. дар ҳамин замина дар шаҳри Душанбе чорабинӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ гуфта шуд ки рӯзи умуми ҷаҳонии беҳдошти дастон аз соли 2008 қайд карда мешавад. дар давраи бемории коронавирус муҳимияти он аз ҳарвақта бештар ба назар мерасад. тозагии дастон гарави саломатии инсон ва яке аз роҳҳои пешгирии бемориҳои сироятӣ аз ҷумла бемории COVID-19 мебошад. дар ин хусус дар ҷамъомади устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон таъкид гардид ки иҷрои қоидаҳои беҳдоштӣ дар шароити имрӯза бо мақсади пешгирии бемориҳои гуногуни сироятӣ амалӣ карда мешаванд. яке аз роҳҳои зуд паҳн гардидани бемории сироятӣ ин риоя нагардидани оддитарин қоидаҳои беҳдоштӣ мебошад. аз ин рӯ тарзи дуруст риоя намудани гигиенаи шахсӣ, ҷамъиятӣ ҳатман тибқи талаботи муқаррар гардида риоя гардад. риояи қатъии қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ, истифодаи ҳатмии ниқобҳои муҳофизатии тиббӣ ва риояи фосилаи байни ҳамдигар ҷиҳати пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ аз ҷумла коронавирус ба пешгирии саривақтӣ мусоидат менамояд. роҳандозии чунин тадбирҳо дар муассисаҳои олӣ ва таълимии мамлакат саривақтӣ ба ҳисоб рафта, масъулонро зарур аст ба ин масъала диққати ҷиддӣ зоҳир намоянд. дар доираи дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои пешгирии бемориҳои сироятӣ аз ҷумла коронавирус COVID-19 дар пойтахти мамлакат чораҳои саривақтӣ роҳандозӣ мегардад. беморхонаи вилоятии шаҳри Кӯлоб дорои таҷҳизоти муосири тиббӣ буда, барои беморон шароити мусоиди хизматрасонии тиббӣ фароҳам оварда шудааст. ин омил имкон фароҳам меорад ки сатҳи хизматрасонӣ мувофиқи талаботи замони муосир пешниҳод карда шавад. ҳикматулло ҳусейнзода аз шаҳри Кӯлоб гузориш медиҳад. беморхонаи вилоятии шаҳри Кӯлоб дорои таҷҳизоти муосири тиббӣ буда, аз 23 шуъба иборат аст. дар ин ҷо 62 нафар табибони маълумоти олидор ва зиёда аз 234 нафар кормандони миёнаи соҳаи тиб фаъолият мекунанд. барои беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ба беморхона навтарин технологияи соҳа ворид карда шуда,
дар хизмати аҳолӣ қарор дорад. беморхона на танҳо ба шаҳру навоҳии минтақаи Кӯло, балки ба мардуми Бадахшони Кӯҳӣ низ хизмат мерасонад. дар муассисаи таълими ғайридавлатии коллеҷи тиббии шаҳри Кӯло бошад зиёда аз 1000 нафар донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шуда аз рӯи 6 ихтисос таҳсил мекунанд. дар коллеҷ тамоми кабинетҳо бо шароитҳои технологияи ҳозиразамон муҷаззоида шудаанд. дар коллеҷ дар китобхонаи ҳам электронӣ ва ҳам китобхонаи барҳаво вуҷуд дорад. дар коллеҷ омӯзгорони боловқати ҳастанд ки ба донишҷӯён дарс меомӯзад. 6 ихтисос фаъолият дорад. ин кори табобатӣ, кори ҳамширагӣ, кори фармасевтӣ, кори табобати дандон ва кори момоӣ. донишҷӯён аз дастгириҳои давлати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати рушди ин соҳа изҳори қаноатмандӣ мекунанд. дар ин коллеҷи мазкур тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам овардааст. ман ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои миллат ваъда медиҳам ки коллеҷро ба баҳои хубу аъло хатм намуда ва ба халқу миллати хеш содиқона хизмати арзанда намоям. ҳамаи тадбирҳое ки барои беҳдоди соҳа равона карда шуданд табибонро водор месозад ки дар сиҳати умума саҳмгузор бошанд. ҳикматулло ҳусейнзода аз шаҳри Кӯлоб вилояти Хартон барои барномаи ахбор. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд якчанд хабару гузорише ки ҳамкоронамон то ин соат баҳри шумо омода намуданд. хайр, саломат бошед.